салом дӯстони меҳрубон, сархати хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радиои озодӣ. имрӯз 17 май аст. таҳаввулот дар шаҳри Хоруғ мегӯяем сарбозони маҷрӯи украинӣ аз корхонаи муҳосирашудаи Мариупол ба шифохонаҳои манотиқи зери назари Русия интиқол ёфтанд. сафари раиси истоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Эрон ба Тоҷикистон, ҳалокати як ноболиғ зимни моҳидорӣ, мавзӯъҳои дигар низ ҳаст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон субҳи 17 май бо нашри баёние гуфт нисбати саркардагони эътирозӣ дирӯза дар шаҳри Хоруғ аз тарафи Додситонии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон парванда боз шудааст. дар ин изҳорот вазорат ҳалокати як нафар ва захмӣ шудани 3 афсари пулисро эътироф кард. дар баёния омадааст гурӯҳи ҷавонони Хоруғ шаби гузашта бо супориши Маҳмад Боқиров ва таҳти раҳбарии сокини Хоруғ Замир Назришоев ба кормандони пулиси Бадахшон ки дар бинои додгоҳи вилоят қарор доштанд ҳамла карда норинҷаки дастиро тарконданд. дар идома зикр шудааст ҳангоми ҳамлаи ҷавобӣ Назришоев захмӣ гардида дар бемористон ба ҳалокат расид. вале бархи манобеъ дар бораи ҳалокати Замир Назришоев сокини 30-солаи маҳаллаи Гулакини шаҳри Хоруғ назари дигарро гуфтанд. дар ҳамин ҳол хабаргузории Азия Плюс эълон кард ки бино бар фишори мақомот аз бозтоби воқеаҳои ахир дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон худдорӣ мекунад, зеро нашри хабарҳо аз ин вилоят метавонад сабаби баста шуданаш гардад. бинандагони азиз, вазъият дар вилояти Бадахшонро ҳамкорони мо пайгирӣ доранд ва дар давоми рӯз шуморо огоҳ хоҳем кард. рӯзи 16 май беш аз 260 сарбози украинӣ аз корхонаи муҳосирашудаи тавлиди пулот «Азовсталь» воқеъ дар шаҳри ҷанубу шарқии Мариупол ба ҷои дигар интиқол дода шуданд. муовини вазири мудофиаи Украина Ҳанна Маляр мегӯяд 53 сарбози шадидан маҷрӯҳ ба шифохонаи шаҳри Новоазовск ва 211 сарбози дигар тавассути гузаргоҳи амн ба ҷои дигар интиқол ёфтанд. вазорати мудофиаи Русия таъкид кардааст ки бар пояи созиш сарбозони маҷрӯҳ дар минтақаи зери назорати нирӯҳои Русия табобат мегиранд. хабаргузории Русия ТАСС менависад дар гирду атрофи корхонаи «Азовсталь» оташбас ҷорӣ шудааст. дар ҳамин ҳол мансабдорони украинӣ мегӯянд бар асари ҳамлаҳои Русия дар манотиқи шарқии Украина камаш 19 фарди мулкӣ кушта шуд. дар пасманзари афзоиши нархи орду гандум дар ҷаҳон, дар Тоҷикистон ҳам нарх боло меравад. Тоҷикистон харидори асосии ғалаву орди Қазоқистон аст, вале ҷанг дар Украина ба нархҳо дар бозорҳои ин кишвар ҳам таъсир кардааст. сабаб дар чист ва ё захираҳои Тоҷикистон чанд асту то куҷо ҳукумат барои буҳрони эҳтимолӣ омода мебошад? ҳамкорони мо талош карданд ба ин суолҳо посух пайдо намоянд. гузориш дар ин бора дар барномаи ахбори Озодӣ пешниҳод мешавад. дирӯз хабаргузориҳои расмии муҳтавои мавзӯъҳои матраҳ шуда зимни гуфтугӯи рӯбарӯи президентҳои Тоҷикистону Русия дар Москваро нашр карданд ки асосан марбут ба тиҷорат ва авзои сиёсии ҷаҳониву амнияти минтақа буд. оиди мавзӯи муҳоҷирон ҳеҷ ишорае нашудааст. ҳарчанд бинандагони азиз, чанд рӯз ба ин тараф аксарияти шумо навиштед ки аз сафари Эмомалии Раҳмон ба Москав пеш аз ҳама ҳалли мушкилоти марбут ба патентро интизор ҳастед ва мехостед ки он аз байн бурда шавад. Вадим Кожинов, раҳбари Федератсияи муҳоҷирон дар Русия, мегӯяд бекор кардани патент дар ояндаи наздик дар назар нест, аммо лоиҳаи сода кардани раванди додани иҷозатномаи кор омода буда ҳанӯз ба имзо нарасидааст. дар сурати имзои ин фармон вазорати корҳои дохилӣ барои дароз кардани патент ҳуҷҷати камтар талаб хоҳад кард. ҳоло нархи патент дар Москав ва вилояти Москав 5900 рубл, Санкт-Петербург 4200 рубл ва Екатеринбург 5550 рублро ташкил медиҳад. дӯстони азиз, агар хабаре дар ин замина шуд, ҳатман барои шумо мерасонем. 16 май раиси истоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Эрон генерал-майор Муҳаммад Боқирӣ дар раъси як ҳайати баландпояи низомӣ ба Тоҷикистон омад. ба иттилои расонаҳои эронӣ, сафари Боқирӣ бо даъвати расмии вазири дифои Тоҷикистон Шералӣ Мирзо сурат гирифтааст. хабаргузории эронии Меҳр навишт, Муҳаммад Боқирӣ дар ростои амалӣ намудани созишномаҳои ҳосилшуда дар аввалин нишасти комиссияи муштараки ҳамкориҳои низомии дуҷонибаи Эрон ва Тоҷикистон ба Душанбе омад. бар асоси ин хабар дидор бо мақомҳои баландпояи низомӣ ва музокира дар бораи ҳамкориҳои дуҷонибаву минтақаӣ ва ҳамчунин боздид аз марказҳои низомии нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон аз барномаҳои раиси истоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Эрон мебошад.
кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон аз марги як хонандаи синфи 10 аз ноҳияи нуробод хабар медиҳад. Наврас рӯзи 13 май ҳангоми моҳидорӣ дар руди Вахш ғарқ шудааст. наҷотбахшон ҷасади ӯро бо гузашти як рӯз пайдо кардаву ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. дар ҳамин ҳол кормандони кумита дар пешурӯи гармии ҳаво ва оғози мавсими шиноварӣ дар чанд масҷиди шаҳри Бохтар намозгузоронро аз паёмадҳои нохуши обозӣ дар мавзеъҳои хатарнок ва беназорат нагузоштани кӯдакон дар соҳили кӯлударёҳо огоҳ намуданд. ҳамзамон дар масҷиди ҷомеъ ба номи хоҷа Мастони шаҳри Леваканд дар як маросими тантанавӣ ба Ашур Маҳмад Юсупов, ки рӯзи 2 май ноболиғро аз ғарқ шудан дар канал наҷот дод, сипоснома супорида шуд. чанд мардро дар шаҳри Тошканди Узбекистон ба шӯъбаи полис бурда маҷбурӣ ришашонро тарошиданд. яке аз ин мардҳо гуфт маъмурони полис онҳоро таҳдид карданд, ки агар ришашонро худи ҳозир натарошанд 15 шабонарӯз ҳабс хоҳанд шуд. хабари ҷараён доштани амалиёти зидди риш дар ноҳияҳои Учтепа ва Чилунзори шаҳри Тошканд ҳафтаи гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд. бори аввал нест, ки дар Узбекистон риши мардонро иҷборан метарошанд. чанд соли ахир мақомоти интизомии Тоҷикистон ҳам мегӯянд барои коҳиши ифротгароӣ мубориза мебаранд ва гурӯҳе аз ришдоронро афроди шубҳанок унвон намуда дар аксар маврид онҳоро бозҷӯӣ мекунанд. бинандагони гиромӣ, дар ин қисмати барнома бароятон дар бораи қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. имрӯз 17 май Бонки Миллӣ 1000 рубли русиро мисли чанд рӯзи охир бар ивази 166 сомонӣ пешниҳод мекунад. арзиши $1 12 сомониву 49 дирам ва 1 евро бошад 12 сомониву 1 дирам нишон дода шудааст. дӯстони меҳрубон, ёдатон наравад, ки соати 16 ба вақти душанбе ва 14 ба вақти Москав барномаи ахбори озодӣ нашр мешавад. ман то фардо бо шумо хайрхуш мекунам. рӯзу рӯзгоратон хуш.